дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. баррасии рафти омодагӣ ба даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, сарчашмаи нави обёрӣ дар деҳаи ғӯсар, роҳҳои маҳаллӣ мунфарш карда мешавад, бунёди деворҳои муҳофизатӣ, сои зебон тоза карда мешавад. оид ба рафти иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 27 августи соли 2024 дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбӣ, ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1997-2006 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласа баргузор гардид. Зимни шунидани гузориши раиси комиссияи даъват ба хидмати ҳарбӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, таваҷҷуҳи аъзоёни комиссия, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо ва дигар сохторҳои марбутаро ба беҳдошти корҳои омодагӣ ба даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, аз ҷумла корбоҷавонони синни даъватӣ, волидони онҳоро ҷалб намуд. дар ҷаласа ҳамчунин ҷиҳати вусъати корҳо дар иншооти бунёдшаванда, тоза намудани роҳу кӯчаҳо дар шаҳр ва деҳот, хоса канори шоҳроҳҳо ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ба масъулин дастуру супоришҳо дода шуд. бо дастгирии лоиҳавии IDP Trigger, ки аз ҷониби European Union and Tajikistan ва GIZ Таҷикистан маблағгузорӣ мешавад, дар деҳаи ғӯсари шаҳри Панҷакент чоҳи амудӣ бо чуқурии 120 метр бо муваффақият сӯрох карда шуд. ин такмилдиҳӣ барои гурӯҳҳои истеҳсолии ободкор ва истиқлол, ки бохҳои себро аз 0,5 то 1 гектар парвариш мекунанд, обёрии боэътимодро таъмин мекунад. дар натиҷа боғҳои себ сарфи назар аз мушкилоти иқлим метавонад нашъунамо ёбанд. бо дастгирии доимӣ ба об, деҳқонон ба боғҳои солимтар, серҳосил ва беҳтар шудани сифати мева умед мебанданд. дар деҳаҳои ғӯсар ва баҳори ҷамоати деҳоти лоиқшаралии шаҳри Панҷакент барои мунфарш намудани роҳҳои маҳаллӣ омодагӣ мегиранд. ҳангоми бозиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ дода шуд, ки дар деҳаи ғӯсар дар масофаи 3 километр роҳи маҳаллаи нав, ки ба шоҳроҳи Панҷакент айнӣ мепайвандад, бо саҳмгузории сокинон мунфарш карда мешавад. ҳоло корҳои омода ва таҳту ҳамвор намудани фарши роҳ, сохтани ҷӯи обрав дар ду бари роҳ идома дошта, бо анҷоми ин корҳо рӯзҳои наздик мунфаршкунии роҳ оғоз меёбад. гуфта шуд, ки дар ин радиф роҳи байни деҳаи Баҳор низ дар масофаи 1,5 километр барои мунфаршкунӣ омода карда мешавад. дар маҷмӯъ то ин муддати соли ҷорӣ дар доираи нақшаи омодагиҳо ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент зиёд аз 31 километр роҳи маҳаллӣ мунфарш ва беш аз 42 километр қумпӯш карда шуд. дар деҳаи баҳори ҷамоати деҳоти лоиқширалӣ, ки дар канори сои селиравӣ мазор воқеъ аст, сокинон бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои коҳиш додани хатари сел деворҳои муҳофизатӣ бунёд мекунанд. зимни бозиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ин ҷо даҳон нафар сокинони деҳа ба сохтани чунин деворҳои сангӣ, ки бо симтӯр иҳота карда мешавад, машғул буданд. гуфта шуд, ки дар мавзеъҳои ҳаштум ба хатари зиёни сел осебпазир 10 девори муҳофизатӣ бо дарозии 18-20 бар ва паҳнои 1,3 метр сохта мешавад. бунёди чунин деворҳои муҳофизатии сангию симтӯрӣ дар корҳои соҳилбандӣ васеъ истифода мешавад. қисмати бештари сои мазор, ки дар масофаи беш аз 12 километр аз байни заминҳои кишт ва боғу токзор убур мекунад ва ба асари селҳои пайдарпаи соли равон аз сангу шағал пур шуда ба манзили сокинон ва заминҳои кишти хоҷигиҳои деҳқонӣ зиёни ҷиддӣ ворид карда буд, бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва ҷалби техникаи механизмҳои зарурӣ тоза карда шуда, ҳоло ин корҳо идома дорад.
با маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сои зебон ки аз маркази шаҳр убур мекунад тоза карда мешавад. зимни бозиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти аз қуму шағал тоза намудани ин мавзеъ гуфта шуд ки он дар масофаи наздик ба 4 километр аз ҳудуди шаҳр убур намуда ба сабаби омадани селҳои баҳорӣ сатҳи фарши он баланд шудааст. ба хотири тоза кардани сой аз қуму шағал ва коҳиш додани хатари селҳои эҳтимолӣ ҳоло бо ҷалби техника он тоза карда мешавад. зимнан дар ҳудуди шаҳр беш аз 88 мавзеъҳои хавфнок ва селирав мавҷуд буда бо ҷалби маблағҳои бюҷети маҳаллӣ ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ онҳо бо тадриҷ тоза карда мешаванд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.